дар идомаи гуфторҳои радиои хатлон тақдими шумост барномаи инъикос. шунавандаҳои азиз, салом. шумо барномаи таҳлилии инъикосро аз радиои хатлон мешунавед. дар барнома атрофи зарари сигор ба саломатии инсон сухан хоҳем кард. оё шумо медонед ки дар натиҷаи сигоркашӣ саломатиятонро аз даст медиҳед? оё медонед ки дуди сигор ба шумо ва атрофиёнатон зарар дорад? огоҳии бештар аз сигор ва дуди сигорро ки метавонад шуморо ба бемориҳои гуногун гирифтор кунад дар барномаи инъикос мешунавед. бар асоси қонуни нави парлумон истеъмоли сигор ё тамоку дар дохили корхонаҳои давлатӣ ва хусусӣ, тарабхонаҳо, истгоҳу фурудгоҳҳо комилан манъ мешавад. фурӯши дона ва ба афроди то синни 18 сола низ манъ хоҳад шуд. ин қонунро бисёриҳо дастгирӣ мекунанд, ҳатто афроде ки сигорӣ ҳастанд ва бесигор зиндагӣ карда наметавонанд. Насим, сокини 35-солаи шаҳри Қурғонтепа гуфт 10 сол шуд сигорӣ аст. бештар дар хона, дар ҷойҳои махсус ва тарабхона бо дӯстонаш сигор мекашад. ӯ дар бораи таъсири бади сигор ба саломатии худ медонад, вале наметавонад ки аз ин одаташ даст кашад. гоҳҳо дидаю дониста дар дохили хона ки кӯдак ва ҳамсари ҳомилааш зиндагӣ мекунанд, сигор мекашад ва аз зарари сигор ба кӯдаку ҳамсараш низ огоҳ аст. Сигором ҳама медонад ки ҳамин сигарет зарар дорад. Як привычка вушад такива привычка шидага. То мешад ки мешин фикр мекунӣ ҳамина баъз кунам мегӯ бо асаби меша ё фикр меша бо мекаши. сӯроб аз ҷавонҳои дигари сигорӣ аст. ӯ низ мисли дигар сигориҳо медонад ки бар ивази харҷи пул барои харидории сигор ба саломатиаш зарар мерасонад. ҳамсӯҳбати мо гуфт: ман 1000 сомонӣ маош мегирам ва дар як моҳ 100 сомонӣ барои харидани сигор сарф мекунам. дар як моҳ 105 сомонӣ дар як моҳ танҳо бояд тамом кашид. ҷое ки камизан бошад кушти ба медонад ӯ бахр зарар менасонад ва худи кушти мекунӣ ба атрофа зарар менасонад. ҳамин маъмулан дар ҷое ки одам набошад ҳамаи мардум медонад хеле вақте қонун қабул шуд ин чизои қонун аст ки қабул кунад чизе ки бо 30 нафар марди сигорӣ суҳбат намудем. ҳамагӣ аз зарари сигор ба саломатии худ ва занону кӯдаконашон огоҳанд ва мехоҳанд тарки одат намоянд, аммо наметавонанд. ҳамсӯҳбати мо Суҳроб гуфт ки мехоҳад бо ёрии сигорҳои сунъӣ ва дигар дороҳои махсус тарки сигор кунад. зарар дорад, бояд накашед, кашед ҷарима мекунад. ҳама баросига кӯшиш кардан ки тарк кунад. намешавад. шабакаҳои телевизиони Эрон бисёр таблиғ мекунанд. таблиғҳо ва ҳама шарбатҳо ҳастанд. ба воситаи онҳо тарк сигор кунанд. дар ҳоле ки баъзе сигоркашҳо мехоҳанд бо истифодаи сигорҳои сунъӣ тарки одат кунанд, вале нафарони дигаре ҳастанд ки мегӯянд иродаи қавӣ ва муҳим будани саломатиашон онҳоро маҷбур кардааст ки сигоркаширо тарк кунанду зиндагии солим ва бидуни сигорро ихтиёр кунанд. бояд гуфт ки маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи 25 октябри соли ҷорӣ ба қонун дар бораи маҳдуд кардани истеъмоли тамоку ё сигор тағйироти наве ворид кард ки барои мардуми сигорӣ маҳдудиятҳои шадидтар ҷорӣ шуд. мирзомиддин камолзода, муовини вазири вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон, дар шарҳи тағйирот ба қонун гуфт: кашидани тамоку дар биноҳои маъмурӣ, ҳуҷраҳои корӣ, идораҳои давлатии хусусӣ, дар лифту даромадгоҳи биноҳои истихоматӣ, дар гузаргоҳҳои зеризаминӣ, фурӯшгоҳу истгоҳ, осоишгоҳу хобгоҳҳо, қаҳвахонаву тарабхонаҳо ва дар нақлиёти ҷамъиятӣ комилан манъ карда мешавад. ин амрро бисёриҳо ҷонибдорӣ карданд. дар ҳамин ҳол Шукурҷон Зуҳуров, раиси маҷлиси намояндагон, пешниҳод кард то дар қонун як нуқта илова шавад ки бар асоси он роҳбарони идораҳо новобаста аз шакли моликияташон бояд барои сигоркашӣ нуқтаҳои махсус бисозанд. ин нуқтаҳои сигоркашӣ набояд дар дохили бино бошанд, балки берун аз биноҳо гузошта шаванд. бар асоси қонуне ки соли 2010 қабул шуда буд, мардуми сигоркаш ҳақ доштанд дар дохили бинои корхонаҳо
дар нуқтаҳои махсус сигор бикашанд. мақомот мегӯяд ки чунин нуқтаҳои махсус дар бемористонҳо, фурудгоҳҳо ва муассисаҳои дигар низ вуҷуд доштанд. дар зиндонҳо, бемористонҳои рӯҳӣ ва хонаҳои пиронсолону маъюбон метавонанд ба кашидани сигор иҷозат бидиҳанд, вале дар нуқтаҳои махсуси сигоркашӣ. дар ҳамин ҳол таҳлилгарон мегӯянд ки маҳдуд кардани сигоркашӣ дар кишвар барои ҳифзи саломатии аҳолӣ мебошад. бино ба омори созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар тоҷикистон 17% мардон ва танҳо 0.3% занон сигор мекашанд. пизишкон мегӯянд ки аз маҳдуд кардани фурӯш ва кашидани сигор истиқбол мекунанд, чун бовар доранд ки зарараш ҷиддӣ мебошад. абдулхолиқ қаюмов, духтури бемориҳои шуши беморхонаи вилоятӣ ба номи Бурӣ Воҳидови шаҳри Қурғонтепа гуфт, ки дар як соли охир наздики 100 нафар касале ки ба ӯ муроҷиат карданд сигоркаш буданд. тавре ӯ мегӯяд: сигор ва зарари он дар дуди табак зиёда аз 4000 пайвастаҳои муайян карда шудааст. аз онҳо зиёда аз намудаш хатарнок аст, то бемории саратон бурда мерасонад. як чанд намуди заҳрҳо никотин, бензопирин, тианид, мишяк, формалдегид, гази карбон ва ғайраҳо дар дуди сигор ҷисмҳои радиоактивӣ висмут низ дида мешавад. як қутти сигор дар як рӯз баробар аст ба 500 рентген дар як сол. шуши сигоркаш сиёҳ шуда ва вазни пусида баробар мешавад. баъди сигор кашидан никотин дар муддати 7 сония ба мағзи сар мерасад. никотин рагҳои хунгарда танг карда ба норасогии ғизо ва ҳаво оварда мерасонад. сигоркашӣ ба бӯи даҳон, зардшавии дандонҳо, илтиҳоби гулӣ ва сурхшавии чашмон мусоидат мекунад. шахсони сигаркаш ба бемории стенокардия 16 маротиба, сактаи миокард 12 маротиба, захми меъда 10 маротиба, саратони шушҳо 10 маротиба зиёдтар гирифтор мешавад. дар ҷомеаи тоҷикистон беш аз 90% мусалмон аст ва рӯҳониён дуди сигор ва истифодаи онро дар мазҳаби ҳанафӣ ҳаром мегӯянд. сигоркашӣ дар ҷомеа рӯҳониёнро низ ба ташвиш овардааст. онҳо мегӯянд дар баробари гуноҳ буданаш боз ба саломатии инсон зарари ҷиддӣ дорад. саид мукаррам саидов, як рӯҳонии шинохта аз вилояти хатлон дар бораи гуноҳ ва зарари сигор чунин мегӯяд: ҳамин сигор аз нуқтаи назари қонуни ислом, аз нуқтаи назари шариатлом як ҳадисе ворид шуда, як ривояти ворид шуда аст ки куллу духолин ҳаромун, ҳамаи навъи дудҳо ҳаром мебошад. аз ҳамин лиҳоз ин бисёр як ташаббуси хубе аст ки мардуми мусулмон куллуҳум не ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва дар ҷойҳои масалан одаму дар корхонаҳо дигару дигар яъне парҳез кардану дури ҷустан аз сигор, балки дар кулли ҳолат, дар кулли аҳвол аз сигор парҳез бикунанд, зеро ин ки бар болои ин манъ буданаш дар ислом дар саломатӣ аз нуқтаи назари тиб зарари бисёр дорад. бинобар ҳамин агар аз ҳамин кор мардуми мо иҷтиноб мекарданд, дурӣ меҷустанд, ба фоидаи кор буд. масалан худованд дар қуръон ки пайғамбари гиромӣ саллаллоҳу алайҳи ва саллам вози бурдани ӯро манъ фармуданд, аз ҳамаи нуқта назарот мекунанд. аз он ҷумла аз нуқтаи назари тиб, аз нуқтаи назари масалан дар оила фоида ва зарар овардани иқтисодиёт, аз нуқтаи назари сарф шудани вақт, аз ҳамин ҷиҳатҳо таҳлил карда ана баъд ҳамон ҳукм дар байни мусулмонону инсонҳо бино ба гузоришҳои расмии созмони ҷаҳонии беҳдошт, ҳар рӯз то 1 миллиард одам дар саросари ҷаҳон сигор мекашанд ва ҳамасола беш аз 5 миллион одам аз зарари тамоку мефавтанд. тибқи омор ҳоло аз ҳар 10 мард дар ҷаҳон 1 нафар
ва аз 20 зан як нафар сигор мекашанд. ҳоло тоҷикистон дар минтақа аз лиҳози истеъмоли тамоку дар ҷойи сеюм қарор дорад. бар асоси омори расмӣ феълан дар кишвар беш аз 500 000 нафар тамоку мекашанд ки 78% онҳо мардон, 10% занон ва 12% дигарро ноболиғон ташкил медиҳанд. бархе аз сокинон мегӯянд ҳоло истифодаи нос ҳам миёни мардон зиёд аст. табибон зарари носро бештар аз зиёни сигор медонанд. бояд дар тарҳи нави қонун маҳдудият ба носу кальёнро ҳам ворид кард. шунавандаҳои гиромӣ, шумо хуб медонед ки сигор ба саломатии шумо ва дуди сигор ба наздикону атрофиёнатон зарар дорад. тарки одат карда зиндагии солим ва бидуни маризиро интихоб намоед. машраби аловиддин будам хизмати шумо ва ин барномаи таҳлилии инъикос буд ки аз радиои хатлон шунидед.